ҳайати меҳмонони Федератсияи Россия аз осорхонаи миллии Тоҷикистон дидан карда, аз таъриху анъананоти миллати тоҷик шиносоӣ пайдо намуданд. дар осорхонаи миллии Тоҷикистон дар доираи рӯзҳои фарҳанги Федератсияи Россия дар Ҷумҳурии Тоҷикистон аз фонди осорхонаи давлатии марказии синамои Россия намоишгоҳи сарзамини муқаддас ва мӯъҷизаофар ифтитоҳ гардид. зимни суханрониҳо зикр карда шуд, ки дар намоиши 45 эълоннома ва акси филмҳое, ки дар киностудияи Тоҷикфилм ба навор гирифта шуданд, ба маърази тамошо бароварда шудааст. чорчӯби хронологии намоишгоҳ солҳои 30-80 асри 20-ро дар бар гирифта, он аз тарихи кинои тоҷик қисса мекунад. тавре гуфта шуд, киностудияи Тоҷикфилм бо филмҳои ҷиддию ҷамъиятии хеш машҳур аст. дар намоиш аксҳо аз рафти ба наворгирии филмҳои коргардонҳои машҳур Комил Ёрматов, Борис Кимёгаров ва Тоҳир Собиров пешниҳод карда шуданд. филмҳои дохунда Одам пӯсташро иваз мекунад, Зумрад, Чунон ки дил мегӯяд, Замони осоишта, Бачаҳои Помир, Ҳасани Аробакаш, Ман бо духтаре вохӯрдам, Достони Рустам, Рустам ва Суҳроб ва Достони Сиёҳуш дар рӯйхати шоҳасарҳои синамоии ҷаҳонӣ мақоми шоистаро ишғол мекунанд. ин филмҳо ба фонди тиллоии кинематография дохил шуданд. тибқи маълумот, ин лентаҳо дар бозори филмҳои ҷаҳонӣ серфурӯш гардиданд. дар тӯли 15 моҳ ин филмҳоро 45 миллион нафар тамошо карданд. наворҳо дар 22 кишвари ҷаҳон ба фурӯш рафтанд. дӯстдорони санъату ҳунар, махсусан ҳаводорони синамои тоҷик, то 20 июли соли равон метавонанд дар осорхонаи миллӣ аз намоиши сарзамини муқаддас ва мӯъҷизаофар дидан кунанд. пас аз тамошои намоиш, ҳайати меҳмонон ва иштирокчиёни рӯзҳои фарҳанги Федератсияи Россия дар Ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҳамоиши таҳти унвони маҷмӯи чорабиниҳо оид ба рушди ҳамкории байни осорхонаҳои Россия ва Тоҷикистон ширкат намуданд. дар ин ҳамоиш масъалаҳои густариши ҳамкориҳо байни осорхонаҳои ду давлати ба ҳамдӯст мавриди муҳокима ва баррасӣ қарор дода шуданд. мутахассисони соҳа аз ҳарду ҷониб доир ба масъалаҳои мавриди назар фикру андешаҳои худро баён доштанд.